امروز 25 فوریه ساعت با وقت اوکراینا قریب که یک در سنتر کیف حاضرم. آواز تیر فهمیده استین، آواز تیر بیاد بسیار پران هست. село Троещина, да, возможно, село Троещина, где 12 километров, 15 километров расстояние. اینجا آرامی هستیم. اینجا آرامی. یکم مغازین، یکم ایرپورت، железнодорожный، یکم جا کار نمیکنن. آدمایی که میروند به طرف پولشا граница хуй кадагиан ягон чи намепурсанд, мегзари ягон чи фақат дар тарафи Полша мегиранд, вай мекунанд, лагер мебаранд. Тамом бисёртар одамо ҳамон тараф рафтаистанд. салому алейкум. як бори дигам ина дар метро ҳастем. метро ҳама кор мекунад бесплатно. кадом тарафе мерем бесплатно кор мекунад, неким ҳамаи метро не. ина халқа мебинен ҳама муҳоҷир ҳастанд. ягон кас тила намепурса айги ҷое ки чихеле фақат мепурсад гиҷо мере, ягон хизмат боша гавзан хизмат кунем. ягон кас дағалона рафтор намекунад. ина омадем ҳозир дар вокзалем. ина вокзали дар ЖД вокзал ҳама кор кардестанд. поездо мераванд, фақат ҳама ҷо падрият не. баъзе ҷоҳое ки ҳаст дар то 500 километр ҳам хел гуфтан мора. вокзал беҳад одам бисёр аст. ҳама мехоҳанд ки ягон ҷо раванд, бубурӯянд ҳамиҷа. беҳад бисёранд. дромадан ҳамара намондаистанд. ягон гапи зиёдатӣ гап намезананд. ҳаме паспорта нигаҳ мекунанд, кадом тараф мераем мепурсанд, тамом. ягон гапи дига зиёдатӣ гап намезананд. салом, радио озодӣ. ман донишҷӯ айни ҳол қарор дорам дар шаҳри Днепр, Украина. ман айни ҳол ман истодам дар назди Приват банк, яке аз банкҳои давлатии Украина, ки хеле мардуми зиёд ҷамъ омадааст барои гирифтани пулҳояшон ва доранд фирор мекунанд аз ин ҷумҳурӣ, аз Украина. хеле вазъият ноором аст, бад аст ва мо ҳам дорем пулҳои худро аз банк мегирем ва ба сафорат чанд маротиба дар тамос ҳастем. сафорат рӯйхатҳои донишҷӯёне ки айни ҳол дар Украина таҳсил доранд ҷамъ меоварад ва сафорат ҳам намедонам ба кадом рӯзҳо бошад ё ба рӯзҳои наздик рӯйхати донишҷӯро тайёр карда ва шояд барорад аз Украина, намедонам. айни ҳол дар ҷараён аст.